дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. бо супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон 110-солагии Мирзо Турсунзода таҷлил мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон дарахтонеро ки 20 сол пеш аз хориҷ оварда шуданд дар майдони Истиқлол шинониданд. дар Гипразем беморхона сохта мешавад. аксарчинӣ фош шудани ҷалби ғайриқонунии хориҷиён ба кор дар Тоҷикистон. хешу таборбозҳо дар нимсол боз зиёд шуданд. корхонаи азоди вахши Тоҷикистон фурӯхта шуд. бо шарҳи пурраи хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастур доданд ки соли ҷорӣ ҷашни 110-солагии шоири халқии тоҷикистон Мирзо Турсунзода таҷлил шавад, хабар медиҳад агентии Ховар. ба иттилои манбаъ барои дар сатҳи баланд баргузор намудани чорбинии ҷашнӣ аз вазорати маориф то вазорати фарҳанг супоришҳои мушаххас гирифтанд. гуфта мешавад ба хотири таҷлили солгарди Турсунзода конференсияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони нақши Мирзо Турсунзода дар рушди адабиёт ва фарҳанги миллӣ баргузор мегардад. илова бар ин дар матбуоти даври доир ба хизматҳои шоистаи Мирзо Турсунзода мақолаҳои илмиву оммавӣ ба нашр мерасанд. зимнан вазорати фарҳанг вазифадор карда шуд ки аз ашъори Мирзо Турсунзода барномаи консертӣ омода карда онро дар шаҳрҳои Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав бо риояи чораҳои беҳдоштӣ баргузор намояд. ҳамчунин рӯзномаву маҷаллаҳои ҷумҳуриявии вилояти шаҳрӣ муваззаф шуданд ки зери рубрикаи ба истиқболи 110-солагии Мирзо Турсунзода мақолаҳо интишор гардонанд. бо супориши роҳбари давлат дар вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон, вилоятҳои Суғду Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ низ чорабиниҳои илмиву адабӣ доир мешавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ аз рафти корҳои сохтмонӣ дар майдони Истиқлоли пойтахт дидан намуданд, хабар медиҳад котиботи президенти мамлакат. ба иттилои манбаъ роҳбари давлат пас аз шинос шудан бо рафти корҳои сохтмонӣ дар ду тарафи даромадгоҳи боғи майдони Истиқлол дарахт шиноиданд. гуфта мешавад ин дарахтон секвояи Калифорния буда ҳанӯз 20 сол пеш аз хориҷи кишвар ба Тоҷикистон интиқол ёфтанд ва дар боғи қасри миллат парвариш мешуданд. дарахтони секвояи Калифорния 3000 сол умр мебинад ва дар боғи мазкур 36 адад аз ин дарахтон шиноида шуд, таъкид мешавад дар иттилои котиботи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. манбаъ меафзояд дар оянда боз аз кишварҳои аврупоӣ намуди дигари дарахтони сояафкан оварда мешавад. маҷмӯи боғи Истиқлол яке аз иншооти ҷашнии бахшида ба 30-юмин солгарди Истиқлоли Тоҷикистон мебошад ки масоҳати он наздики 30 гектарро ташкил дода, он дар ҳудуди хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаҳои Саид Носир, Ҳабиб Аҳрорӣ ва Ойгули пойтахт воқеъ мебошад. дар ин ҷо бунёди майдони баргузории чорабиниҳои сиёсӣ ки масоҳаташ 2,7 гектарро ташкил медиҳад дар назар аст. интизор меравад дар маҳаллаи Гипраземи ноҳияи Сино беморхонаи каселиҳои сироятӣ сохта шавад, хабар медиҳад агентии Ховар дар истинод ба саридораи меъмурӣ ва шаҳрсозӣ. гуфта мешавад ҳоло ҳукумати шаҳр тарҳеро интихоб мекунанд ки дар асоси он ин беморхона сохта мешавад. сохтмони беморхонаи каселиҳои сироятӣ пас аз супориши роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи даст гирифта шуд. роҳбари давлат ҳанӯз зимни мулоқоти худ бо намояндагони соҳаи тандурустӣ супориш дода буданд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон чунин як беморхона барои қабули маризон сохта ва ба истифода дода шавад. сарвари давлат аз ҷумла изҳор доштанд дар маркази вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳое ки беморхонаи каселиҳои сироятӣ надоранд бо ҷалби соҳибкорон ҳарчи зудтар ба бунёди муассисаҳои тиббӣ оғоз бахшида шавад. зикр мегардад ки беморхонае ки дар маҳаллаи Гипразем сохта мешавад барои 1200 кат пешбинӣ шудааст. Сулаймон Талбакзода, сардори сарриёсати назорати давлатии моилавии агентӣ зимни нишасти матбуотӣ изҳор дошт дар пайи як санҷише ки дар хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон анҷом шуд, чандин мавриди эъзоми ғайриқонунии коргарони хориҷӣ ба кор ошкор шуда, хазинаи ин зарар ба давлат қобили мулоҳиза аст.
муайян гардид ки бархилофи қарори ҳукумат дар бораи қоидаҳои додани кор ба хориҷиён бархи аз шаҳрвандони берунӣ бидуни иҷозат ба кор қабул шуданд ки дар натиҷа ба буҷети давлатӣ 5,3 миллион сомонӣ маблағ ворид нашуд, иттилоъ додааст Сулаймон Талбакзода. طبق اطلاع агентии давлатии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, аксари ин ширкатҳо чинӣ ва ё дар ҳамдастӣ бо чиниҳо дар Тоҷикистон фаъолият мекунанд. Манбаъ афзуд, ширкатҳои назири Пакрут ки 1,3 миллион сомонӣ, Синоҳидро Тоҷикистон 772 000, Ҷунтаи Моҳир Семент 712, филиали ширкати Синдзян Communication Construction Group дар Тоҷикистон беш аз 451 000 сомонӣ, намояндагии ширкати Твая дар Тоҷикистон 96,9 ва Ҷонгфу зиёд аз 600 000 сомонӣ маблағи буҷетро пардохт накарданд. дар ҳамин ҳол агентии давлатии назорати молиявӣ ва мубориза бо коррупсия дар бораи ин ки ин ширкатҳо шаҳрвандони кадом кишвари хориҷиро ба чӣ теъдод ба кор ҷалб карданд маълумоти бештар ироа накард. агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон соли гузашта 60 мавриди хештаборбозӣ дар ниҳодҳои мухталифи кишварро ошкор кардааст. Барот Расулӣ, сардори раёсати таҳлили хавфҳои коррупсия ва пешгирии ҳуқуқвайронкуниҳои коррупсионии агентӣ земни нишасти матбуотӣ изҳор дошт. Ҳарчанд қонунгузорӣ ба вазоҳат тақозо мекунад ки аз бархурди манфиатҳо дар хизмати давлатӣ ҷилабгирӣ шавад, ин маворид таи ним соли охир афзоиш ёфтааст. дар сархати панҷуми моддаи 22 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муқовимат бо коррупсия омадааст ки шахс наметавонад ба мансабҳои давлатӣ ё мансабҳои ба онҳо баробар карда шуда таъин ё интихоб шавад. агар ба мансабҳое ки онро хешовандони ӯ ишғол карданд бевосита дар итоат, таҳти назорат ё ҳисоботдиҳанда бошад, яъне хизмати якҷояи хешовандони наздик ба бархурди манофеъ оварда мерасонад, гуфт Бароат Расулӣ. Тибқи иттилои агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия, аксари ин мавориди хештаборбозӣ дар вазорати маориф ва илм ошкор шуданд ки 21 мавридро ташкил мекунад. дар пайи он ин мавридҳо дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ 10 ҳолат, нақлиёт 7 ҳолат, муассисаҳои зироаткорӣ 7 ва сохторҳои дигар 1 ё 2 ҳолат ошкор карда шуданд. طبق اطلاع агентии назорати давлатии молия ва мубориза бо коррупсия, аксари афроде ки бо ин модда аз вазифаҳои худ маҳрум мешаванд, директорони мактабҳои миёна, раисони ҷамоатҳо, мудиру муовинони роҳбарони мақомотҳои маҳаллӣ ва дигар мансабдорони сатҳи поён буда барои таъини ҷиян, духтар, писар, келин, ҳамсар, бародар, амак ва модари худ ба вазифа аз вазифа сабукдӯш шуданд. Саъди Қодирзода, раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар нишасти хабарӣ изҳор дошт ки корхонаи Азот дар як тендер фурӯхта шуд ва ҳанӯз натиҷаҳои ниҳоии он эълом нашудааст. ӯ нархи саҳоми ин корхонаро $200 миллион эълом кард ва изҳор дошт ки ҳадаф аз фурӯши ин воҳиди тавлидӣ ҷалби сармояи хориҷӣ ва эҷоди ҷойи кор будааст. соли 2019 ҳукумати Тоҷикистон қарор доди таҷдиди таҷҳизоти корхонаи нуриҳои кимиёвибахш дар шаҳри Сарбандро бо ширкати чинӣ Хайнан Чжэйцзян Я бекор кард. Сабаби ин амал дар он аст ки ширкати чинӣ ӯҳдадориҳои худро дар соҳаи таҷдиди таҷҳизоти корхона иҷро накард. шунавандагони гиромӣ, инҷо мерасем ба фарҷоми барнома. То барномаи дигар шоди пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.